ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори як чанал мошинои нав рӯӣ кардем, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, шумо метавонед сурат маълумотро дар рақамҳои ватсапи экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошинро кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, Opel Vectra A бо нархи арзон срочно, Hyundai Porter, Hyundai Staris, Daewoo Tico, Mercedes Zaychik, Daewoo Lacetti, Opel Hatchback, Daewoo Leganzi, Opel Sedan, Opel Caravan дӯстони азиз, вазн 2107. Асаи великои фурӯшӣ бо доставкаш, аса Toyota Yaris, Toyota Camry ва Kia K5 ва Opel дигар намуд дӯстони азиз. Опшин хеле навор аст, аги наворои хуб кардем дӯстони азиз, мошинои хуб ҷамъ кардем, барои шумо нархҳои арзон кардем ва пешкаштон мекунем. Боз ҳаме касои дида ки хеле мошинои фурӯшӣ бошад, барои реклама кардан дар WhatsApp рӯй кунем, мо рекламада мемонем ва курси имрӯза бошад 112 сомона 70 дирҳам. Лайкора занем, марҳамат мегзарем ба навори имрӯза. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Як мошини фурӯшӣ ҳастае ки Kia K5 дӯстони азиз, Корея, Optima мегӯянд, Kia K5 светои сафед. Соли бори 2013 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4 дорад. Объем мотораш 2, коробка автомат, сайзтаи мошин зур. Дӯстон азиз, мошин яксола ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия гузаштагӣ, балноч, пачка, запаска, дамкратамаш комплект аст, кондитсионерам дорад, печкашам кор мекунад. Краскаш свежи бе ягон сарапина. Ходовоиш камтар кор дорад дӯстони азиз. Нархи мошин 72000 сомон аст, камтар арзон мешавад, мегӯяд соҳибшон. Бисёр не. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 72000 сомон. Ягон Toyota Corolla 1D бошад, мегӯяд 3 алиш мекунад, ёки Toyota Camry 2 бошад, ҳамин хел вариант алиш мешудад. дӯстон азиз, мошинчаи чоткаи нархҳои ёхчун 80000 сомон бола ҳастанд, акадаха сум дар кор шудаем, мақсад ки арзон мондиянд. Нархи мошин чӣ хеле гуфтам 72000 сомон, Капанҷи 2013 корейский. Аки сайстани 140000 нест, ки нархи арзандаи мошин сайстаниш оли. Рақамҳои мегафони соҳибшон будагаси рақамҳо ҳам кор мекунам, дар рақамҳошон WhatsApp дорам. Оиди мошин ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ, марҳамат занг занед, Капанҷа маълумотро дӯстони азиз гиред. Аз шумо хоҳиш ки лайкора занед дӯстони азиз ва навори моро то охирияш тамошо кунед. Мегзарем ба дин великои фурӯшӣ. Великои фурӯшӣ ҳастае дӯстон, ки доставкашам ҳастае. Великои фурӯшӣ БУ аз Корея омадаги дӯстон, великои БУ аз Корея омадаги аст, 39 зурай. Нархҳошон ҳар як кадомшон дар рӯи экран навистагӣ ҳаст дӯстони азиз. Нархҳош 250 сомон то 750 сомон дӯстони азиз ҳаст. Ҳамаи размерош ҳастае. дӯстони азиз, доставка мегӯяд ба тамоми мақсад ки минтақаҳои Тоҷикистон мегӯяд ройгона дӯстони азиз. Велико аз мақсад Корея омадаги дӯстони азиз, мақсад ки нисбат аз великои Хитой хела мақсад бақувватанд ва наванд дӯстони азиз. Ҳамаи запчастшонам ё ҳастае. Хоб, нархҳошон чӣ хеле гуфтам ҳастае дар рӯи экран ва адресшон шаҳри Душанбе 7 километр аз Корея омадаги нархҳои дастрас карди 250 сомон то 750 сомона ҳастае. Ин ҳамин рақамҳои мегафони ҳисобшон ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp, Imo, Telegram пайваст дорад дӯстони азиз. Дар дуруи Тоҷикистон дар ҳама ҷош доставка мегӯяд ройгона. шумо дар WhatsAppшон нависед, ки дар занг занед, боз дигар суратҳошам бо роҳитон мекунад, ки нархҳоша ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонад. Ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ оиди велико фаҳмидам, марҳамат на занг занед, маълумотоша гиред аз рақамҳои поёнбуда. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае дӯстон, ки дар кузови седан срочно фурӯшӣ. соли бори 1690 ҳастае, ки дӯстон ки поли 97 кадаги ҳастанд, ранги сайстани 97 дӯстон, мошини срочно фурӯшӣ. 92 сол. Сӯзишвориш газ, бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика, сайстани мошин мегӯяд зури бадай. Балло мегӯяд 70% дӯстони азиз, мотор мегӯяд сос, аккумулятор пачка дӯстони азиз. Хоб, коробкаш мегӯяд навзодагӣ, утилизатсия кардагӣ ҳаст дӯстони азиз. ҳолаташ хубай мошинам бисёр ҷошон мақсад ки алиш кардагӣ аст, ранги солои нав ва бисёр ҷошон мегӯяд зур кардагӣ аст, фақат ки ҳуҷҷатоша буд шудагӣ, ҳуҷҷат мекунӣ, ахе мошин технически мегӯяд зури бадай, мошин хеле ки як даш гасте дӯстони азиз. нархи мошинам мегӯяд 26000 сомон мегӯем, бо арзон мекунем. Мошин қарор дорад дар шаҳри Панҷакент. Нархи мошин 26000 сомон аст, боз муомилаи хуб дорад. Краскашам сӯз дӯстони азиз, фақат
камбуди ҳуҷҷатаи мошин мегӯяд ҳолаташ беҳтарин мебарад. Якумаш рақамҳои TCL дастӣ кор мекунад, чӣ гап дӯстони азиз пайвастае. Ва дуюмаш рақамҳои Россия, инаш дар WhatsApp имо пайваст дорад. Рақамҳои Россияш 32 WhatsApp имо дӯстони азиз, бологинаш 02 чӣ гап дӯстони азиз. Нархи мошина чӣ хеле гуфтам 26000 сомон аст, бу муомила дорад. Барои дигар маълумоти пурра валиша аз рақамошон гирем. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Чорум мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Toyota Yaris, Toyota Beltane мегӯянд. Ин дӯстони азиз американкаша бе перекидка. Toyota Yaris бе перекидка американка, соли 46 2011 сол, сӯзишвораш бензини холӣ. Объем мотораш 1.5 литр, коробка автомат, сайстели мошин дӯстони азиз, зури бадаи мошин ай вагон гӯем 1 даст гаштагиай. 1 сола ҳуҷҷат дорад, тонировкаш не ки кам мондагиай, кондитсионераш кор мекунад, печкаш кор мекунад, обогрев сенсор, электропакет, хоб баллонои пачка, задни камера, монитор, чихолҳои нав, запаска, дамкрат, хуруҷ ҳамаш дорад, комплект дорад, мотор, коробка нав, мошин якдаста, бе ягон камбуди мошин такси гаштагӣ нестае. Нархи мошина мега 79000 мегӯем, бо камтар арзон мекунем. Мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар дӯстони азиз. Дар шаҳри Бухтар 79000 сомон камтар арзон мешавад. Ин аст рақамҳо мегафон шумондагӣ аст, рақамҳо ҳам кор мекунам, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорам. Оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволо иловагӣ марама занг занед. Вариантҳои алишира мега мебинем, мегӯянд ки асоси мегӯяд сум боша хубтаракай, тонировкааш кам мондагӣ, ҳуҷҷатош нав кардагӣ. Марамат шахсоне ки мошини хари экономӣ на марамат занг занед. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Porter, яъне ки мошини боркаш Hyundai Porter. Соли 46 2002 сол аст дӯстон, ки мошин мега нахада мега омада мега аз пеш бинем, маълумотош рости хаб хела камае. Нархи мошина мега 48000 сомон мегӯем, бо камтар арзон мекунем. Мошин қарор дорад дӯстони азиз дар мақсад ки ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дӯстони азиз. Нархи мошин 48000 сомон бо муомила дошта. 2002 сол Hyundai Porter. Шахсоне ки мехарем марамат занг занед. Дӯстони азиз, одамое ки ҳамхари мошинои майда дорем, мошинои калон, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, обшми лобои чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама карда боша, хоҳем ки реклама карда, рақамҳои боло буда 81220 WhatsApp, имо, Telegram чизе аст барои фурӯшӣ рӯй кардан рекламада мемонем. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Avante аст, ки неки дизел аст. Дӯстони азиз, нархи арзон, неки дизел. Hyundai Avante соли 46 2008 сол аст, ки сӯзишвори дӯстони азиз дизел. Объем мотораш 6 литр, коробкаш автомат, мошин мега сайсени зура мега неки фақат ҳамин дизел. Коробкаш мотор мега соз дӯстони азиз, кам расхош. Мошин мега дӯстони ҳуҷҷатош мақсад ки ҳуҷҷатош мегӯяд қатъи утулаш ҳамаш мегӯяд кардагӣ ҳастае, пӯсидагӣ варид мегӯяд нестае. Дӯстони азиз, нархи мошина мегӯяд ахираш 59500 сомон мондиянд. соҳибшон хай бо қатъи гап мезанем. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Рақамошон аст Вавилон. Оиди мошин ягон савол дошта бошед, ягон маълумото иловагӣ марама занг. Дизелошон зура фақат ки камтар устошон ёфтан қине. Марама дигар маълумотатон гирем. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Opel Vectra A. Соли 46 1995 аст, ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега соза, мотор, коробка мега 100%, ходовойшам соз, чашкош мега соза дӯстони азиз. Салоншам тоза, балоншам соза, аккумулятори нав. Ягонаш мега варид пӯшидагӣ мега нест, утул мега дорад, ҳуҷҷатош нега бучидагӣ. Нархи мошина мега 19500 мегӯем, бо арзон мекунем. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 19500 бо муомила савдош дар назди капоти мошина. Рақамҳои мегафони соҳиб шумондагӣ аст. Шахсоне ки мехарин марама занг занем, маълумоти пурра ва неша аз ҳамин рақамҳо гирем. Аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотона занед ва навори моро дар рафиқотон дар сайтотон паглисаш кунед. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Daewoo Matiz свети сафед. Соли 46 1998 аст, ки сӯзишвориш дӯстони азиз бензини газ, объем мотораш 0.8 литр. Коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мега утул дорад, ҳуҷҷатош мега то 27 ноябри 2026 обшим нав кардагӣ аст, як ду моҳ гузаштагӣ аст, губковат кардагӣ аст. дӯстони азиз, сенсорзамон кор мега, краскаш мега нав ва нархи мошин мегаад 20000 сомон. Я мега соҳибшон нархаш ахир шайха, бо мумкин ки ай пеш арзон кунам. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон ва фурӯхта мешавад бо нархи 20000 сомонӣ аст. Рақамошо TCL.
ойди мошини ягон маълумот хӯн ягон саволои иловагӣ дар рақамҳои поёна занед маълумотро аниқада гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Мерседес ZX200 аз мерседесҳои Е класс. соли бори 1996 сӯзишвориш газ бензин, моторш 2, коробка механика, ҳолаташ мегӯяд соза. дӯстон аз 8 моҳи дига мегӯяд ҳуҷҷат дорад, утул кардагӣ ҳаст. калид мегӯяд рибка, элегант 4 электропакет дорад. аккумулятораш мегӯяд нав харидагӣ мондагӣ мегӯяд соҳиб шуд. мошин мегӯяд ҳолати хуби техникӣ. нархи мошин 32500 боз муомила дорад. мошин дар шаҳри Душанбе. рақамҳоро маромад занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Chevrolet Lacetti дӯстон яъне ки Daewoo Lacetti ҳам мегӯяд ҳардушон як чизае. соли бори 2006 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд соза. мошин яксола ҳуҷҷат дорад. солон яъне утулам кардагӣ аст. газеро 4 дорад. хадавоишам мегӯяд нав. 4 балон мегӯяд 80%. аккумулятори нав свети сафед. нархи мошина мегӯяд 35000 мегӯем бо савдо муомила мекунем. мошин қарор дорад дар территорияи пойтахт дӯстони азиз. нархи мошини 35000 сомон бо муомила доштааст. хайр маълумотош ҳами қабул. шахсоне ки мехарен ягон маълумоти иловагӣ хӯн агар фаҳмидан маромад занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Opel Astra F дар кузифи хетчбек. соли бори 1994 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд на хаду аст. дӯстон аз мошин мегӯяд утул дорад, не ки документош буд шудага. газ бензинош кор мекунад. чашкаош мегӯяд соз дӯстони азиз. хадавош мегӯяд миёна. хай мошин соза намшуда арзанда хай расход мекунем. нархи мошина мегӯяд 18000 мегӯем бо муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. рақамҳо мегафони соҳибшон будага аст. шахсоне ки мехарем ина занг занем маълумотҳои ва пурра ва ҳамеша аз рақамҳои поёнбуда гирем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ аст дӯстон. Daewoo Leganze. соли бори 2000 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.8 литр коробкаш механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 100% мегӯяд утилизатсия кардагӣ аст. мақсади документош не ки буд шудагӣ. нархи мошин мегӯяд 8000 сомон аст. бо хати хичон гап мезанем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ дӯстони азиз. нархи мошин 8000 сомон аст. бо хати хичон мақсад ки гап мезанем. фақат ки ҳуҷҷатош буд шудага дӯстони азиз. моторш мегӯяд соза. рақамҳо мегафон мондаги аст. шахсоне ки мехарем маромад на сирошна занг занем. мегзарем ба 14 мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Opel Astra F дар кузифи Caravan. соли бори 2094 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд соза нахада фақат ки документош буд шудага балонош мегӯяд нав. нархи мошин 20 бо савдо доштааст. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақам мошин аст мегафон. нархи мошин 20000 сомон аст. муомилаи хуб дорад. маромад дига маълумотошро аз рақамҳои поёнда гирем. мегзарем ба 15 мошинои советские аст дӯстон ки срочно фурӯша ҳардушон фурӯшия. ваз 2107 дар километра бисёр хоҳишид. соли бори 2004 сол аст дӯстон ки мошинча мегӯяд газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика. дӯстон ҳардушон мегӯяд на хадо мегӯяд ҳардушон фурӯша. дӯстон документошон мегӯяд буд шудагӣ аст. ҳуҷҷат утул мегӯяд надорад. нархи мошин 7000 сомони ҳардушон бо мақсад ки муомила доштааст. рақамҳошо мондаги аст. шахсоне ки мехарем маромад занг занем. дӯстон азиз лайкҳоро занед. ин буд навори имзои мо то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи